Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯз навор заминҳои нав, хонаҳои нав, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма чӣ намуд реклама ки бошад, маромад сурат маълумот чороӣ кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имзо навораси хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Душанбе, аз территорияи Ваҳдати Исор, Турсунзода, ноҳияи Рӯдакӣ ва территорияи шаҳри Кӯлоб ва аз квартираҳои фурӯшӣ аз тарафҳои шаҳри Хуҷанд, аз шаҳри Бохтар ва аз шаҳри Душанбе, ки бениҳоят нархҳои арзон кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин ва квартираҳо дар кораем. Мо дар видеои оянда ҷудо карда баҳри шумо пешкаш мекунем. Хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомону 50 дирам. Мо бошад навора сар мекунем, маромад рафтем. Якам замини фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, ки дар қитъаи шашум, кӯчаи Чаманро. Уже замин бо фундаментош 40% уже тайёр аст. Шаҳри Кӯлоб, қитъаи шашум, кӯчаи Чаманро гуфта гашта. Ин ҷои обудиш, яъне ино хонаҳои пешина аст. Ягон заминои нав, ҷои хеле безебош нест. Ҷои обӣ, мактаб, мағоза ҳамаш дар пеши ҳамин замин наздик ай. Бениҳоят ҷои хуба мегӯяд, омада бинем. Ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 5 дар хона фундаментҳои баланд рехтага аст. Як та калидор, як ошхона баняк дар дуруни хона аст. Обши 5 дар хона фундамент, як калидор, подвал, кухни, баня дурун шуда. Мактаб мега дар пеши хона, яъне ки пеши ҳамин заминда медпункт, балинсаи калон, масҷид, мағозаҳо ҳастаи наздик. Мактаб мега хела пеши хона дай, гирдуванашда полни худ одамо зиндагӣ доранд ва обшам ҳастай. Дидем ки чӣ хел фундаментҳои баланд ва мисол кушод мустаҳкам рехтагиай. Се тарафи хона мегад маҳкам, фақат ҳамин як тарафаш маҳкам нестай, ҳамин пеши хона. Хоб, дастирошро мегад фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад арзонтар мешавад. Якум рақамош аст рақамо Тоҷикистон аст, Вавилон кор мекунад. Дуюм рақамош аст рақамо Россия ва сеюмш Россия аст, ки инашда WhatsApp пайваст сурад. 90 таша мегад бо арзонтар мекунад, маромад занг занем. Мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. Дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар боғи Мирӣ гуфтага аст соҳибаш. Ноҳияи Файзобод, боғи Мирӣ. Агар ягон маълумотро нафаҳмида бошед, аз соҳибашон занг зада мепурсем. Ҳамин хонара суратҳои кӯнаш, яъне ки оз навшта уже хонаҳоамаш тайёр ай. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст. Дӯстон азиз, ки обсвет ҳаст, як калидор, подвал, катӣ. Хона бо ғишти пухта омода шуда, дӯстон азиз, ки боз як бочкаи дига калонам барои об дорад. Дар тирезаҳош мегад ҳастай. Хонада мегад уже зиндагӣ карда мешавад, ҳуҷҷатҳоша мега 100% ай. Ҳайн ҳамин хел хона аст, уже не суратҳои пешошане, ки уже навда мегад ҳамаш омода, дӯстон азиз, яъне дар тирезаҳош часпондагӣ тайёр ай. Дастирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ, бо кадоме ки мехарад бо арзонтар ва муомилаи хубам дорад. Якум рақамош аст рақамо Тисел кор мекунад. Дуюм рақамош аст инашам кор мекунад, инашда WhatsApp ҳам пайваст доранд. Кадом рақамошуда занг занем. Агар рақамош ина ки моду кор накард, дар WhatsApp шумо метавонед нависем. Одамоне ки наличка мехарад бо арзонтар мешавад. Боз ина тусай бо пешошда хеле навеси ангора уже кадесиан уже ба фирмам омодай. Хона бо арзонтар мекунем, мега маромад, дигар маълумот аз соҳибашон. Мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. Сеюм квартираи фурӯшӣ аст, дӯстон, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт, дар райони Сино гуфтага аст, тарафи Гипразем, маҳаллаи, яъне ки ноҳияи Сино, тарафи Гипразем, части 201. пеши части 201 да гуфтага аст соҳибшон, ҷои беҳтарин дай. Духонага квартира аст, ки дар якум ошона қарор дорад, доми 4 ошонай, 54 квадрати метрай. Бо об свет таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад. Наздикии бозори Деҳқон, бозори Корвон, мактаб, масҷид, боғча ҳамаш мегад дар пеши дом. Ба пеши дом мегад маршруткаи 54 29 32 40, яъне мегзарад. Телевизор, яхдон, духовка, микроволновка, термис, мошинаи либосшӯӣ, шкаф, ҳамин чизҳо, дӯстон азиз, яъне ки қатиш, яъне гуфтагӣ аст соҳибшон, дастирошна мефурӯшем. Хоб, нархи квартира мегад 255 000 сомонӣ аст, бо мегад кадоме ки мехарад, яъне маслиҳат дорад. Ҳуҷҷатош мега 100% ай.
агар ба шумо ки маъқул бошад марамади рақамошро аз TCL кор мекунад, метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. агар шумо дом ҳамин хел квартираҳои фурӯшӣ, хонаи заминӣ ё ки замини холӣ, ягон мошин, ягон техника, ягон маҳсулот дӯстони азиз чӣ намуд реклама ки бошад марамад мо дарои кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, дар навоботи роҳатида гуфтага аст соҳибош. ҳамагӣ 3 сотиқ замин, 3 дархона, хона дар тирезаҳои навда пеши навес, дарони хонаҳоро сурача гирифтагӣ нест, не ки хона мега барои зиндагӣ мегад 100% мешавад. кадоме ки мехарам мега срочна пул дар кора мефурӯшад бо нархи 100 000 сомонӣ. об свечам аста нахай 3 дархона, 3 сотиқ 100 000 сомонӣ бо хай мумкин муомила мекунам. дӯстони азиз, ҳамин адресша бо такрор мекунам ки ноҳияи Рӯдакӣ, навоботи роҳатида гуфтага аст соҳиб шум. агар шумо хонахари аниқ бошед аз територияи Рӯдакӣ, ина рақамҳо мегафоншон аст кор мекунад, дигар маълумотша мегирен. лайкора занед дариқа дорем ва навора падлисаш кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи Тағоёбод гуфтага аст совхози 2. ноҳияи Ёвон, деҳаи Тағоёбод, совхози 2. ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр дӯстон аст ки як калидор, як веран, ошхона баня, гидаш маҳкам, дар оно хонаҳо ремонтҳои замонавӣ кардагиа. дар тирезаҳошам нав. дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки аз територияи Ёвон, яъне ки хонаи заминӣ монем, на баъри шумо хонаи тайёр ки хона хела уже расход кардагиа. дастрошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад бо муомила ва савдои хубам дорад. дӯстони азиз, хеле вариантҳои хуб аст ки нархи хона қимат нест, нархш арзанда, бо ремонт кардагӣ дошта. ина рақамошон аст TCL, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирин. одаме ки мехарад бо арзон ва муомилаи хубам дорад. фақат дастгиритона фаромӯш ки лайкора гузорен. агар шумо ҳамин хел ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ки ягон ҳамсоятона, ягон шиносона аз шумо хоҳед ки канали моро тавсия диҳед, мо рекламада мегузорем. хонаи заминаи мошина чизе ки набошад мо фурӯшда мегузорем. то охираш тамошо кунем, бо квартира ва хонаҳои заминиам арзон ҳаста. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. хоб шашум квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар Ламанос гуфтага аст кӯчаи Хатлон, доми 7. духонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад, 50 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ошхона баня, кухни дорад, 2 мебел, кухни гарнитур, шифонер, термис, кондитсионер ҳамаш аст. яъне ки двухсторонӣ мегӯяд, яъне спалня чӣ хеле, яъне ки дутарафа ё дутаам хеле ҳаст. хай шкаф пкаф ҳама чизо мегӯяд қатиш аст, кришаш мега ремонт кардаги аст. хоб хай бо дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон мегиред. документошам 100%. дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 206 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад бо ягон сум муомила ва савдо ҳам мешавад. дӯстони азиз, дар комментария шумо хоҳиш кардем ки аниқ ай тарафҳои Ламанос, яъне ки аз ҳамин тарафҳо квартира монем. боз фарқ дорад шумо аз куҷое ки ҳамин шаҳри Бохта ки квартира ки мехоҳед шумо нависед, мо агар ки ёфтем якум шуда шумода пешкаш мекунем. фақат шумо ҳамин дастгиритонро фаромӯш накунед, лайкора занед ва падлиса кунед навора. агар ки имконият бошад программа VPN скачат карда баъд наворимро тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз хонаи дуошона аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Фирдавсӣ, кӯчаи Гулбута гуфтага аст соҳибшуда ки обшин поёни ҳамин тарафи Корвон. 1.5 сотиқ замин аст ки 14 хона кардага дӯстони азиз ки калидор, ошхона баня, ҳоҷатхона, дуруншта, ванна, туалет дарунда мега соҳибош. ремонт дорад, хонаи навсох, хонаи дуошона, хай дуруни шаҳре ҳама чӣ дорад, об, свет, бозор ҳамаш наздик. агар ягон маълумотҳо иловагӣ хоҳед фаҳмидан, бо рақамошонда занг мезанед. нархи хона мега 350 000 сомонӣ аст бо кадоме ки мегирад муомила ва савдош дар дарони хона. дӯстони азиз, ай ҳамада хубаш мисол ба телефон савдо накунед, рафта аввал хонаро аз дурун бинен, дарун берун шуда хали бинед ки дар куҷои ҳамун тарафи Душанбе, райони Фирдавсӣ, ҳамаша аниқ кунед, бо қатишон савдо кунед. хона ремонто кардагиа мегӯяд ҳамаи шароитош муҳайё, 350 аст, муомилаи хубам дорад. хоб ин ҳамин рақамошон аст, мегафон занг занед, хай ягон маълумото иловагӣ хоҳед агар ба телефон фаҳмидан,
аз соҳибашон пурсед, не ки навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ навбати мо аст дӯстон, ки дӯстони аз тарафи хуҷанд будагӣ омода бисёр квартира хоҳиш карданд, ки аз шаҳри хуҷанд квартира шавад. ина баҳри шумо сухани шуморо нашикастем, квартира гуфтагитона ёфтем ва омода пешкаш карданд. хоб квартира дар шаҳри хуҷанд дар 34 микрорайон мегӯяд соҳибшон ҷои хобда мегӯяд омода бинен. хоб духонага квартира дар 9 ошона доминав 58 квадрати метре хоҳен 3 хонага мекунен. об свет ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ремонтҳои беҳтарин, пардаҳои нав, хоб ҳамаш обшим ремонт дорад бе ягон таъриф. назди мағоза ва дигар чизо мегӯяд наздикиш дай. дастурошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ. хайр ака чанд арзон мекунад намекунад, инаша ягон чӣ рости гап нагуфтиянд. дӯстони азизи аз тарафи хуҷанд хоҳиш кардагӣ ина рақамошон астай тисела инами рақамо метавонед ки аз ами рақамо дигар маълумотша гирем. мо тамоми намуди рекламаро мекунем, чизе ки шумо дошта бошед мо фурӯшта мегузорем. ҳамин сурат маълумотша дар WhatsApp имо роҳӣ кунед, мо фурӯшта мегузорем. дар имзо навор ҳамин хонаҳои фурӯшӣ буд. То видеои оянда.